салом алейкум бародари азиз, ҳар ки ҷое ки бошен худованд нигаҳбонтон боша. Ман дина як видео кардам ки дигар телефонҳои мобилӣ дар ҳудуди Тоҷикистон як моҳ кор мекунад ва бисёро нависанд ки одамое ки телефонҳои беҳу харидаган вочко мекунанд. Ва ман як чиша мегӯям дар шумо телеграм канале ки ҳамҷа да мебарояд номуш бидорен дар ҳамин подписатсия кунед. Ман дар оҷа мақсад видеоро хеле соз карда метавонам пахта. Дар ютуб наметавонам, ба хотире ки мумкин ки жалоб кунад ё ки дар комментария видео закрепид кардагим номи телеграм канал ман ё ки описании видеода ҳаста бародари бидорен подписатсия кунед. Дар оҷа ман шуморо тарзи регистратсия кардани метавонам, тарзи проверка кардани телефонтона ки дар списка ҳаст ё нест шумода нишон метавонам бародаро. Баъд кадом бародарое ки бозии лаки ҷет мекунанд дар ҳамин телеграм канал ҳаст. Сумое ки калоне ки мебаранд наметавонанд снимат карда, мо ёрдамш метаҳем, снимат мекунем, метаҳем шумо бародаро. ҳазор омади калон барои фаҳмиданатон ҳатман дар телеграм канал дорем, подписатсия кунед. ҳамаш барои ба шумо ягон маълумоти хуб пешниҳод кардан. ҳазор омад.